салом дӯстони азиз, хушомадед ба шабакаи мо. Мо дар имрӯза видео дар наздики боғи устод Рӯдакӣ ва муҷассамаи Исмоили Сомонӣ сайру гашт хоҳем кард ва баҳри шумо ана ҳамин манзараи зебои баҳориро нишон медиҳем. Ана ин фаввораҳои зеборо бубинед, ки бо оби тоза ва ана ин гулҳои зебои баҳорӣ, ки бо меҳнатидастони намин нафароне, ки дар тозагию зебогии шаҳри Душанбе саҳми худро мегузоранд, меҳнати дасти ана ҳаминҳо аст. Ба ин фаввораҳо нигоҳ кунед. ҳаво агар камтари дигар гарм кунад, шояд ки дар зуни ана мидур омада овозӣ кунӣ, чунки ин оби софро мебинӣ, завқи одам мекунад, вале дар инҷо мумкин нест. аз ин тарафи роҳ бубинед, дар назди бинои парламент ҳам фаввораҳо ба кор даромаданд. фаввораҳои назди парламент буда бо мусиқӣ кор мекунанд ва бегоҳ вақти шумо аз назди инҷо мегузаред, дар равшании чароғҳои инҷо роҳат мекунед аз тамошояш. хело ҳам манзараи дилфиребу дилангез аст. ана инҷо ҳам шабона як нақшу нигори худро дорад. дӯстони азиз, бубинед чӣ хел тозаву озода аст. Якчанд рӯз пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ дидем, ки бисёре аз шаҳрвандони мо ба тамошои табиат ба кӯҳу дашту пуштаҳо мераванд ва баъд аз худ дар он ҷо вақте ки ташкилӣ мекунанд, ягон хӯроку ягон шириниҳо истеъмол мекунанд, баъди худ дар он ҷо пасмондаи ана ҳамон бахлашкаву дигар чизҳое ки доштанд гузошта ба экология зарари худро расонида мебиёянд. ман аз ҳамин гуна нафарон хоҳиш мекунам, ки ба табиат зарар нарасонед дӯстони азиз, чунки баъд аз шумо агар ягон меҳмони хориҷӣ биёяд, фикр мекунад, ки ана ҳамин 10 миллион шаҳрванди Тоҷикистон ана ҳамин хел ҳастанд. тозагӣ нисфи имон аст. агар мамлакати худро мо тозаву озода нигоҳ накунем, каси дигар омада диёри моро зебову барои ободии кишвари мо кӯшиш намекунад. пешравии давлат аз ҳамин тозагиву аз як корҳои оддӣ сар мешавад. агар мо аз кори оддӣ, агар аз коре ки осонтар аст даст задаву аз паси ободӣ нагардем, ба корҳое ки мушкилтар аст дасти мо намерасад. вақте ки аз оҳда як кори оддӣ набароем. ин гулҳои зеборо бубинед. дар якчанд пойтахтҳову шаҳрҳои калони дигар кишварҳо ҳам ман будам, мисли Душанбе ин гуна гулкориву ин гуна манзараҳои дилангез надорад. ҳаст дар он ҷо биноҳои баланд, биноҳои шишагӣ, биноҳое ки дизайнҳояшон фақат дар ҳамон кишвар аст, вале Душанбеи мо ҳама тарафа фарқкунанда аст. барои ҳамин агар шаҳри худро ҳам хел тозаву озода нигоҳ дорем, фикр мекунам, ки ин пешравии худи мост.
بگذار. Цветы скоро покупать. نمیگیره که دیده باشی سلامت باشی.